ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. имрӯз маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC Fight Night баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии турнир шаби гузашта президенти UFC Дана Вайт интервюи калон дод ва оиди муҳорибаи навбатии Ҳамзат Чимаев, оиди бозгашти Конор Макгрегор ва муҳорибаи ӯ зидди чемпион фикроша баён кард. биён суханҳои Вайтро гӯш мекунем. чанд рӯз пеш ман гуфтам ки ҳамаи ҷангварони топи вазни нимиёна аз Ҳамзат Чимаев метарсанд ва рости гап, аз ҷониби ман гуфтани ин суханҳо дуруст набуд, чунки дар ҳақиқат Нил Магни тайёр аст ки ин муҳорибаро худи ҳамин рӯз қабул кунад ва эҳтимол аст ки рақиби навбатии Ҳамзат Нил Магни мешавад, гуфтааст Вайт. дӯстон, хотиррасон мекунем ки Нил Магни аллакай 1 сол мешава мегӯяд ки барои муҳориба зидди Ҳамзат Чимаев омода аст ва чӣ хеле ки мебинем ин суханҳои ӯро ҳатто Дана Вайт тасдиқ кард. акнун интизор мешавем ки кай ин муҳорибаро расман эълон мекунанд. ҳамчунин Дана Вайт оиди бозгашти Конор Макгрегор ва муҳорибаи ӯ зидди Чарлз Оливера фикроша баён кард. агар ки мо ба рейтинги вазни сабук назар кунем, пас Конор Макгрегор дар ҷои 9 қарор дорад ва кӣ медонад ки то бозгашти ӯ дар вазни сабук чӣ навигариҳо мешавад. рости гап, ҳозир ман дар саволи оё Конор дарҳол барои унвон меҷангад ё не ҷавоб дода наметонам, чунки ман ин чизро намедонам. аммо ман як чизи дигар гуфта метавонам. аз аввал Конор шахсе буд ки доимо барои муҳориба бо любой кас ва дар любой вақт омода буд ва ӯ ин чизро чанд маротиба исбот кардагиай. ӯ ба монанди дигар бисёри ҷангваро шикоят намекунад ва намегӯяд ки рақиби нодуруст аст ё ин ки ҳозир вақти нодуруст аст ё ин ки ман бо дӯсти худ намеҷангам. барои ҳамин вақте ки одамон мегӯянд ки муносибати мо нисбати Конор Макгрегор махсус аст, пас ин ҳақиқат аст, чунки Конор ҷавони махсус аст, гуфтааст Вайт. дӯстон, ман фикр мекунам ки агар Конор Макгрегор баргарда ва хоҳиши барои камарбанд ҷангидан дошта боша, пас ташкилоти UFC ба ӯ имкониятро дода метавонанд, чунки пеш чунин ҳолатҳо шуда буд. масалан, чанд муддат пеш Жозе Альдо баъди 2 мағлубияти пайдарҳам барои камарбанд бо Пётр Ян муҳориба гузаронд, ё ин ки Дэн Хендерсон 13-ум рақами рейтинг буда барои камарбанд бо Майкл Биспинг муҳориба гузаронд, чунки ташкилоти UFC ин чизро хост. барои ҳамин дӯстон ин корро шуданаш мумкин аст. имрӯз яке аз сомонаҳои варзишии тоҷик дар Инстаграм бо номи Touch Sport хабар дод ки муҳорибаи варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов бо рекорди 15-4 зидди варзигари амрикоӣ Дарел Хорчер дар коркар қарор дорад ва агар ташкилоти